Салому алейкум дӯстон, мо дар Москва қарор дорем дар магазини Риафон торговый центр ва выходи чорум ай тарафи ростмон 100 метр дуртарак торговый центр Зелёни мешавад ва дар торговый центр бошад магазини Риафон. ин рӯза бошад видео нархномаи магазини Риафон. дар магазини Риафон нархҳои телефон чанд суждагия ҳозир ҳамаша гузашта мебинем. пеш аз видео дар видео якта лайк бинем, дар канал подписка кунем. боз медроем ҳамаша подробни мефаҳмем. рафтем. омадем якум, дуюм, сеюм, чорум бошад. чорум павилён дар дари торговый центр Зелёни ай тарафи рост магазини Риафон мешавад 10 метр ва инҷа бошад магазини Риафон дар омада баробар. ай тарафи чап бошад машинкаҳо универсали, машинкаҳо иҷада бошад наушникҳои беспроводной ва ай боло бошад магнитофонҳо, видеорегистраторҳо ҳастанд, массажёрҳо, почти любой чиз техникаҳо ҳастанд ва дар инҷа бошад дар магазини Риафон Реал Ави ҳастанд. Реал Ави хуш номеро бошад 925 371 ё дар рӯи экрана 371 0388 метавонӣ бемалол дар WhatsApp нависӣ нархномаи билетҳоро подробни хеда мефаҳмонанд. ба Тоҷикистон, ба Россия, ба Москва омаданат ё ба дигар Дубай ё ба любой ҷо парвоз карданат хеда подробни мефаҳмонад. Акаи Ҳусейн ном дорад ва дар инҷа бошад нархномаи телефонҳо бошад. Samsung сар мешавад ай 9990 рубл. Samsung A05 4x64 тага дар расветка аст, уже дар наличка сиёҳу сабз. A05s ҳаста, нархш бошад 11490 рубл ва дар инҷа бошад Samsung стари модел ам бошад Samsung A14 памяти 428, A15 ҳаста ай 12500 сар мешавад, ранги сиёҳ, кабуд ва зар, памяти 856 ва памяти 628 тага мешавад. дар боло бошад Samsung A25 ай 17500 рубл сар мешавад, памяти 628 тага ҳам хел дизайн дорад, почти ҳама як хел дизайн дорад. Samsung A54 628 дар кор мекунад ва нархш бошад 26990 рубл. A54 856 3500 рублай. A35 аста 828 ва 856 тага 25000 ва 26990 рубл. A55 аста 3000 ва 856 тага бошад 33000 рублай. дар магазини Риафон Android ва iPhone-ҳоро ҳам ҳастад, дар наличка метавонем бемалол заказ кунем. Redmi A33 ва 64 тага буҷетниё ай сар мешавад. ай Redmi ҳозир нақша нишон метиҳам ва шумода ай 7000 рубл сар мешавад. сафед модели навш омадагиаш сафед, кабуд, сабз ва сиёҳ ҳама моделиш ҳаста, ҳама расветкаш. ва Redmi 12 ҳаста, памяти 428 ва 856 тага Redmi 13C ва стари модел ам бошад Redmi 12S омадаги Redmi Note 12S 628 ва 856 тага Redmi Note 13 ҳаста ва кабуд, сиёҳ ва дигар расветкаҳо ҳаста, метавонӣ бемалол заказ кунӣ. Poco M6 Pro памяти 856 ва 628 тага ҳам мешавад, метавонӣ заказ кунӣ. Poco M6 Pro ранги сиёҳ. Poco X6 Pro 856 тагаш. ини телефонҳои игровой метавонед 5G заказ кунед ва иҷода бошад памяти 856 ранги сиёҳ қатъи Redmi Note 13 Pro ё уже дар наличка тамом кардиян. тамомиҷаи 22500 рубл сар мешавад Redmi Note 13 Pro ва дар поён бошад телефонҳои Itel A70, Oppo A58 ва Realme ҳаста. ини бошад Realme нав омадаги Realme S65 S65 памяти 628 тага 13490 рублай. иш бошад Realme S67 856 16000 рублай. дар ис бошад телефонҳои Tecno Camon ҳозир хира шуду. телефонҳои Tecno Camon 3 ҳаста, телефонҳои Tecno Power 6 Neo Power 6 омадаги нархошон бошад ай 18500 рубл сар мешавад. ёш бошад телефонҳои Tecno Power 6 12 ва оперативка 256 гигабайт 24500 рубл. Neo 6 Power 856 17500 ва телефони Tecno Neo 6 Power 828 тага 16000 рубл. дар ҷаш бошад телефонҳои Honor X
X6A память 628 11990 рубл ва память 428 тагаш бошад 10500 рубл. Телефонҳои Technospark 20 Pro Plus памятҳои 856 18500 рубл, се расветкаси сиёҳ, сафед ва сабз, эка кожаи охиромдагиш ва пайдаси да ягонташ намемонад. Матви корпус дорад. Infinix Zero C8556 тага 19500 рубл. Tecno Neo 6 Pro ва памяти 828 гуфта гузаштем 16000 рубл. Neo 3 бошад Pro ва 428 тага 13000 рубл. Technospark 20 828 11500 рубл. Ё бошад телефонҳои Technospark телефонҳои буҷетни аз 64 ГБ ва 128 ГБ мешавад. 128 ГБ бошад 8500 рубл ва телефонҳои 64 ГБ Technospark 2024 бошад 7500 рубл. Дар поён бошад телефонҳои ҳама телефонҳои буҷетни магазини Диафон инои A62 память 64 ГБ ранги сиёҳ 4990 рубл 5000 рубл мешавад ва иш бошад инои A63 64 ГБ иш 6000 рубл. Инои Note 12 память 428 тага 7500 рубл 428 тага ва иш бошад ранги сиёҳ чихоли ҳам хали прозрачный дорад. Infinix Smart 7 память 364 тага 7500 рубл. Infinix Smart 7 364 тага ранги сиёҳ сафеди шаста ва Infinix Note 428 тага 10490 рубл ранги кабуду зард да наличка ҳаста ҳозирашда. Infinix Zero C Pro памяти 856 18490 рубл. Номерро дар рӯи экрана метавонед бемор каскин магазини Realphone ва адреси мо бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зелёный.